тандурустии мардум омили асосии рушди ҷомеа ва пешрафти тамоми соҳаҳои ҳаётии мамлакат маҳсуб мешавад. сутунмуҳра ҳамчун узви муҳими бадан ба шумор рафта, чун такягоҳи ҷисми инсон хизмат менамояд. таҳлилҳо нишон медиҳад, ки вақтҳои охир гирифторони бемориҳои сутунмуҳра ва устухону бофтаҳои бадан миёни ҷомеа зиёд гардидааст ва коршиносони соҳа сабабу омилҳои ҳолати мазкурро гуногун арзёбӣ менамоянд. вале масъалаи аз ҳама муҳим барои гирифторони чунин бемориҳо ин табобати босифат ва беосеб мебошад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди шоҳёр ҳамчун маркази табобатии тӯли 3 сол мешавад, ки дар шаҳри бохтари вилояти хатлон фаъолият дораду дар ҷодаи устухондармонӣ ба муроҷиаткунандагон кӯмаки тиббӣ мерасонад. табибони ин дармонгоҳ пеш аз ҳама бо усули тибби халқӣ, маҳси мануалӣ ва нуқтавӣ, барқдармонӣ, банкаҳои тиббӣ, маҳздармонӣ ва ғайра бемориҳои вобаста ба сутунмуҳра ва дигар банду буғумҳоро муолиҷа менамоянд. барои огаҳии бештар гирифтан аз раванди хизматрасонии тиббии табибони ин табобатгоҳ, усул ва афзалияти муолиҷа тасмим гирифтем бо роҳбари марказ Диловар Шоев суҳбате анҷом диҳем. сабаби аслии яъне зиёд гардидани бемориҳои сутунмуҳра ва дигар банду буғумҳо хуб дар ҷомеа чӣ буда метавонад? пеш аз ҳама дар асос зарар дидани сутунмуҳра бисёртар мо зарарашро аз ғизоҳои химиявӣ мушоҳида шуда бесифат, барое ки ғизоҳои химиявӣ пӯстро бақувват мекунад ва устуғонро калсии баданро мешавад устуғонро бесифат мекунад, заиф мекунад. сутунмуҳра ҳангоме ки зарар мебинад 2 соли аввал худашро муайян намекунад. ҳангоме ки мо меғалтем ё ки ҳангоми ягон кори вазбин мекунем, ҳангоме ки ягон ҳолате ки аз ҷо беҷо шавиш, 2 соли аввал он сутунмуҳра дарди худашро муайян намекунад. аз аввал узвҳое ки вобаста аз сутунмуҳра ҳастанд, ки ғизохӯришон, аввал узви дарунара зарарашро мерасонад, баъд аз он баъд худаш дарди худашро муайян мекунад, баъд ба пуррагӣ аён мешавад ҳангоми шамол хӯрдан. аён шуданаш ба бемор як дарде ки тасаввур карданаш қин и дарда мо тасаввур карда наметонем. И дарда фақат аму беморе ки ба ҳамин дард гирифтор аст, аму шахсияте ки ба ҳамин дард гирифтор аст, фақат аму шахсиятҳо медонанд дардаш бениҳоят вазбин аст. вобаста ба усули табобати худ ки то ҷои огаҳӣ дорем, хуб бо усули табиии табобат, яъне таъсиррасонӣ тавассути панҷаҳои таст, маҳси мануалӣ ва нуқтавӣ сурат мегирад, маълумот медодед ки чӣ гуна яъне шумо ба як бемор хизмат мерасонед? мо дар асос вақте ки шахсият назди мо мебиёяд, мо аввалин дараҷа шикоятҳояшро гӯш мекунем, ки дар асос шахсият чӣ шикоят дорад, кадом узваш он шахсиятро бемор аст, ки ба пуррагӣ мо муайян кунем ва дар асоси ташхис оиди бемор ба пуррагӣ табобат кунем, ки бемор бо соли дигар ба назди духтур навояд ё ба назди табиб наравад, он узв ба бемор солҳои дароз хизмати худашро бикунад, хизмати лозимии худашро иҷро кунад. тарзи табобати мо бо усули даст аст. мо ба даст табобат мекунем, яъне бо панҷаҳои даст. мо устуғонҳоро ҷобаҷо мекунем. тарзи табобати мо ба ягон шахсият зарар намерасонад. дар раванди кор он зарарҳое ки шахсиятҳо дидагӣ ҳастанд ба пуррагӣ метавонад ки он шахсиятҳоро ба пуррагӣ муолиҷа кунем. мо дар асос ташхисҳоро ба пуррагӣ муайян мекунем ва ба чени даркорӣ ҳар як муҳраро дар раванди раҳи худаш ҷобаҷо мекунем ки ҳаромағз озод бестаду торҳои ҳаромағз озод бестад. ҳангоме ки сутунмуҳра мешинад ё ки грижа диск мешавад, чураи миён мегӯянд, яъне чураи миён мешавад, ҳатман аввалин шахсиятро асабашро вайрон мекунад ин дард. баъд рафта шахсиятро аз роҳгардӣ мемонад, ё ки шахсиятро метавонад ки узвашро ба пуррагӣ аз кор барорад.
ба ҳамин хотир ҳар як шахсиятро лозим мешавад ки дар пеш аз касал шудан ҳамавақт ба машқи сабук ҳамавақт машғул шаванд ва ҳар пагоҳӣ бегоҳӣ ҳаракатҳои узро, яъне агар ҳар як шахсият ҳар рӯз сутунмуҳраи худашро, муҳраҳои сутунмуҳраро ҳар рӯз агар ҳаракат яд, рӯз ба рӯз сутунмуҳра ҳам устухонҳо бақувват мешавад, ҳам биноиши одам бақувват мешавад, ҳам мафкураи одам хуб мешавад ва инсоният метавонад ки зиндагиашро солим барад. ҳангоме ки мо ҳар рӯз муҳраҳои сутунмуҳраро ҳаракат диҳем, мо ба ягон намуд бемор гирифтор намешавем. дар табобати бемориҳои сутунмуҳра, масалан грижаи сутунмуҳра, чӯра ё бигӯем остеохондроз, чӯраи миёну гардан, шумо масалан дар баробари маҳси мануалӣ ва нуқтавӣ, ҳамчунин аз маҳси табобати банкаҳои тибби барқ дармонӣ низ истифода мекунед. хуб, вобаста ба манфиати анамин намуди масалан хизматрасониҳо мегуфтед ки дар ростои ин табобат чӣ нафъ расонда метавонад ба бемор? ончунон ки гуфтем, ҳангоме ки муҳраҳои сутунмуҳра беҷо мешавад, 2 сол худашро муайян намекунад. муддати 2 сол он узвҳое ки вобаста ба аму муҳраҳои сутунмуҳра ҳастанд, ғизохӯрияшонро суст мекунанд, он узвҳоро зарар медиҳад. дар баробари табобати худ мо банкҳои тиббӣ, маҳси табобатӣ, барқдармониро истифода мебарем барои он ки шахсият он зарарҳое ки дидагӣ ҳаст тезтар мо гардиш диҳем хунро, ба маҳз мо гардиши хуна хуб мекунем, ба банкҳои тиббӣ пӯсти бадана ковок мекунем, ба барқдармонӣ мо яъне системаи асабро ба раванди кор медарорем. дар раванди табобати беморон шумо аз масалан гиёҳҳои шифобахш низ истифода мекунед. чаро масалан истифода аз гиёҳҳои шифобахш низ чӣ дода метавонад барои табобати саривақтии гирифторони банду буғумҳо ё ки гирифторони бемориҳои сутунмуҳра ва дигар банду буғумҳо? истифодаи гиёҳҳои шифобахш дар саломатии инсоният фоидаи калон дорад, барое ки мо ҳам ба тибби қадим фаъолияти кор мекунем ва ҳам ба тибби муосир, барое ки илм пешрафта истодааст. мо бояд аз думи илм пешравем ва барои солимии ҷомеа ба пуррагӣ ба тарзи даркории тиб мо истифода барем ва саломатии шахсиятро ба тарзи гиёҳҳои шифобахш ё ки ба тарзи он усулҳое ки лозим аст ё ки ба тарзи табобати тибби муосир ончунон ки дар раванди кор мо муайян мекунем ва ҳамун тарзи худ ба пуррагӣ истифода ё ки тавсия медиҳем. дар раванди табобат баъд аз шифоёбӣ, пеш аз он шахсиятҳое ки ҳоло ба назди табиб ё ки духтур муроҷиат накарданд, мо ба ҳама мерасонем ки машқи сабук ҳама вақт дар асоси саломатиашон фоида дорад. касал ҳам набошӣ, бояд машқи сабукро кунӣ ки ояндаи умр солим бошӣ, ё ки зарар ки дида бошед назди духтур рафта бошед, ҳангоме ки табиб тавсия ки дод, шахсият бояд ҳамавақт то давроне ки зинда солим ҳаст, бояд ба машқи сабук чиз ҳамроҳ шавад ва машқи сабукро бо худ дӯсти наздик гирад, ки дар оянда ин тарз ин намуди ҳаракати узв саломатии шахсиятро то давроне ки зинда ҳаст, то он давраи будагиаш он шахсиятро солим ва бардамбақувват нигоҳ медорад. тавсияи шумо барои он нафароне ки гирифтори бемориҳои сутунмуҳра ва дигар банду буғумҳо ҳастанд ё онҳое ки ба чунин бемориҳо гирифтор нашуданд, барои эмин будан аз чунин бемориҳо чӣ аст? яъне онҳо дар раванди зиндагӣ аз чӣ чизҳо худро бояд канор бигиранд ки аз бемориҳои марбут ба сутунмуҳра ва банду бофтаҳои бадан дар амон буда метавонанд? аввали аввал бояд ғизоҳои сервитаминро истифода баранд ва ғизоҳои шириро ва он чизҳое ки аз табиат рӯ мебарояд, он чизҳоро бисёртар истифода баранд ва табииро ва аз чизҳои табиӣ, яъне боз ҳаракат додани муҳраҳоро ҳам ба машқҳои сабук ҳам машғул шаванд. то имрӯз масалан маркази шумо дар шаҳри Бохтар ба чӣ пешравиҳо ноил шуд?
таваҷҷӯҳи мардум то кадом андоза аст ва дар оянда барои пешрафти кор чӣ нақшаву ниятҳо доред? аввалан ташаккури зиёд ба устоди азизам Шоиф Бахтиёр ки моро дастпарварони худ қабул карданд ва ба мо шогирдон тарзи кории худро ба пуррагӣ ба он нозукиҳое ки мо ба дигарон он зарарҳои дидагии шахсиятонро ба пуррагӣ, яъне донистани он нуқтаҳоро ба мо омӯзонданд ва мо шогирдон ҳадаф аз он дорем ки дар оянда номбардори устод шавем ва дар оянда боз ҳам илми худро ба пеш барем ва боз ба сатҳи баланди кории худ дар оянда фаъол бошем ва ба мардуми азизи кишварамон хизмати хуби тиббӣ бирасонем. ташаккур аз шумо барои суҳбат, барои тавсияҳои бисёр муҳит, барои он гӯем ки пешниҳодҳое ки дар самти муолиҷаи бемориҳои сутунмуҳра ва дигар банду буғумҳо ба бинандаҳои азиз иброз доштед ва воқеан дар фарҷоми барнома месазад чунин хулоса кард ки солимии ҷомеа бойгарии асосии давлат маҳсуб мешавад, чаро ки маҳз насли солиму соҳибхирад метавонад имрӯзу фардои ватани азизамонро бунёд намояд. бо умеди солимии мардуми кишвар, пешрафти бомароми ҷумҳурии Тоҷикистон, ин ҷо барномаро ҳусни анҷом мебахшем то барномаҳои оянда.